کی فرهمند کریمов شمایین؟ байде нав тар тоза дорем ҳамин барои мухлисотон. бале чӣ хел байдо дорем? оҳанги дили зори ман ҳамия ба овози хитун ба карочи оҳанги дили зор ҳамин оҳанги хирд ҳамин байда бировардагӣ. бале ҳамия куплекша барои мухлисон мехонем ки да радиои ҷаҳон шуморо гӯш кунанд. бале хай камтарак шаку месароед. оҳанги дили зори ма захми тана шава пироҳанги хунини ма бара кафан шава рӯзе раса ки ту назар андоз ба назори ман леки наёби ту дигар саманак дар дегир гандум соли баҳо сабзак як бачабае تزدرک وای نولیوزا بگو تزدرک وای نولیوزا خلاص شده